давоми гуфтори Романи Фирдавсӣ боз ҷалои ватан. Бо ин аҳвол 1 сол гузашт. Як вақт дар Тус воқеае рӯй дод, ки аз он баъд душманони Фирдавсӣ далертар шуданд. Шайх Муслим бини Тоҳир, номе аз ҳамкасбаҳои шайхи бузурги ғазнавӣ Маҳамшод, азми тавофи Каъба намуда, сари роҳ якчанд муддат дар Тус таваққуф карду дар аввалин ҷумъа аз минбари масҷиди ҷомеъ ваъз гуфт. Бо хашму оташинӣ қарматиёнро дашном дод. Тусиёнро сарзаниш кард, ки дар шаҳрашон ба вуҷуди доиёни Исмоилия ва Қарматия тоқат меоранд. ба кайду қамъи эшон мусоҳила мекунанд. ихвониёни кофирпешаро, ки дар Ҳуфия маҷлисҳо сохта бидъаташонро таблиғ мекунанд, нодида мегиранд. Воиз Абуалӣ ибни Синоро ба ёд оварда гуфт, ки вай аз қаҳри султони динпаноҳ гурезон ва дар шаҳрҳои Хуросону Эрон паноҳҷӯй аст ва ба Тус ҳам омада, назар ба хабарҳои ба Дорусалтана расида, дар ин ҷо низ ба худ шогирдон ва муридон пайдо карда, дар ҳалқаи онон дарс гуфтааст. ва ҳам аҷаб нест бо ҳаммазҳабаш Абулқосими Фирдавсӣ боздид ва ба якҷоя амал кардан паймон карда бошанд. шумо тусиҳо мусалмонед, мегуфт шайх Муслим. насоиҳо, абевардиҳо, самангониҳо, чочармиҳо, ки ибни Сино аз шаҳрҳои эшон гузаштааст, низ мусалмонанд, вале ҳеҷ кадоматон ҳаракате ҳам накардед, ки он даҳрии фалсафиро боздошта ба дасти султон супоред, балки бисёре аз шумоҳо ӯро бо иззату икром пазира шудаед, беморонатонро пеши вай табобат кунондед. баъди ин танбеҳу таънаҳои шайх дар Тус, гирогири қарматиён, исмоилиён, ихвониёни ҳақиқӣ ва гумонӣ оғоз ёфт. мардумони ҷоҳили мутаассиб бо таҳрики шайху охундҳо ба хонаҳои бадкешон ҳуҷум оварда, он бадбахтонро мегирифтанд, мекуштанд ва ба зиндон мекашониданд. хатари дастгир шудан ба Фирдавсӣ ҳам таҳдид мекард. дӯстонаш ба ӯ маслиҳат медоданд, ки агарчи муваққатан бошад ҳам Тусро тарк карда, сари худро ба ягон тараф бигирад, вале ӯ розӣ намешуд. куҷо биравад? дар мулкати Султон Маҳмуд барои шахсоне ҳамчу Фирдавсӣ дар ҳеҷ куҷо сарпаноҳ нест. султон худ барои шӯҳрати ислом дар Ҳинд бараҳманкушӣ мекунад, аммо дар ғайби вай дар дохили мамлакат шайх Маҳамшодҳо, шайх Абулқосимҳо, шайх Муслимҳо, Абдунабиҳо бояд ҳазорон қарматӣ, исмоилӣ, муътазилӣ фалсафиро тасаддуқи сари султони динпаноҳ бикунанд. аммо Фирдавсӣ маслиҳати дӯстонашро қабул намекард. умри ман тамом шудааст. бақияаш ба заҳмате, ки ман барои муҳофизати он бояд бикашам, намеарзад, мегуфт ӯ ба онҳо. агар сари пири ман ба эшон дар кор бошад, бигузор бигиранд. ҳомиёни дини мубин бошанд, дар гирогири бадкешон ба пириву ҷавонии онҳо нигоҳ намекарданд. хабари азимати султон аз Ҳинд ин гирогирро қувват дод. оташ ба ҷангал афтода буд, хушку тар месӯхт. вакили молиёт Абу Иброҳим, ки аз некхоҳони сиррии Фирдавсӣ буд, як шаб Абудулафро ба ҳузураш хонда, ба таври паноҳӣ гуфт, ки устодро бигӯ дар ягон гӯша махфӣ шаванд, зеро ҳоким ният дорад, ки баробари аз Ҳиндустон ба пойтахти худ баргаштани султон
ба иҷрои фармони ӯ роҷеъ ба боздошт кардани шоир, ӯро таҳти муҳофизати навкарон ба ғазнӣ фиристад. абудулаф дар ғояти изтиробу ошуфтаҳолӣ назди муҳаммади лашкарӣ давид. ӯро аз қазия огоҳ карда гуфт: ман устодро аз розӣ кардан ба тариқи шаҳр оҷизам, магар ин ки ҷаноби шумо ба миёна дароед. муҳаммади лашкарӣ фавран савор шуда бо ҳамроҳии абудулаф ба бож равон гардиданд. дар ҳуҷраи даруни боғ фирдавсӣ бо найсонӣ шоҳмод мебохтанд. ҳазрат, шуморо махфӣ шудан на танҳо зарур, балки ҳатмӣ гардид. нишаста сухан оғоз кард лашкарӣ. абудулаф аз вакили молиёт шунидаашро нақл кард: бидуни таъхир ба Табаристон биравед ҳазрат. ба Табаристон гуфтанам се ваҷҳ дорад. аввалан, он диёр ҳоли ҳозир қаламравии султон нест ва аз дастраси вай дуртар ҳам ҳаст. сониян, амири Табаристон аз нажоди яздигарди шаҳрёр аст ва чун шумо таърихи Сосонёнро назм кардаед, ӯ бешак шуморо муҳтарам хоҳад дошт. солисан, ӯ китобатонро ба ҷон харидор хоҳад шуд, зеро кист ки корномаи обову аҷдодашро дӯст надошта бошад. гӯянда вақте ки дид Найсонӣ ва Абудулаф таклифи ӯро маъқул медонанд ва тарафдорӣ мекунанд, боз ҷиддитар шуд. сухан тамом ҳазрат, рахти сафар барбандеду худро аз хатар ва дӯстонатонро аз хотирпарешонӣ бираҳонед. акнун Фирдавсиро ба ҷуз қабули ин пешниҳоди дӯстонаш чора намонд. як шаби тор дар беруни дарвозаи ғарбии Тус, онҳо як шоирро оғӯш карда ва гириста, зеро гумон мекарданд ки шояд аз ин баъд ба дидори ҳамдигар нарасанд, бо вай видо карданд. дар ин сафари дур ҳамсафари Фирдавсӣ пешхизмати собиқаш Абдулло буд. Абдулло акнун катхудо шуда бо аёл ва писару духтари хурдсолаш дар шодоб мезист. вай то маркази Табаристон гусалонидани Фирдавсиро ба уҳда гирифт. биёбону кӯҳсорон паймуданд. аз рудҳо, дараҳо, ағбаҳо убур мекарданд. аз Нишопуру Бастому, Симнону Рай ва боз якчанд шаҳрҳои калону хурд гузаштанд. Фирдавсӣ дар шаҳрҳо иззату икром меёфт. агарчи ин иззату икром аксаран дар хуфия ба амал меомад, зеро он шаҳрҳо ё дар қаламрави Султон Маҳмуд буданд ва агар дар қаламрави ӯ набошанд ҳам дар дастраси ӯ воқеъ шудаанд. ҳоли ҳозир фақат Табаристон як дараҷа аз таҷовузи ӯ дар амон буд. ҷояш дур, сониян қаторкӯҳи баланд ва ҷангали Мозандарон садди роҳаш мебошанд. амирони Бувайҳӣ ҳам ба ҳурмати нажоди амири Табаристон, ки аз насли охирин шоҳаншоҳи Сосонии Эрон яздигарди шаҳрёр аст, аз чашм ало кардан ба мулки вай худдорӣ менамоянд. Фирдавсӣ бо мушояати Абдулло баъди 2 моҳ ба Омул, пойтахти амири Табаристон расид. як манзил ба шаҳр нарасида, аз омили маҳаллӣ хоҳиш кард, ки қосиде ба назди амир фиристода барои шоир иҷозати ба шаҳр ворид шудан бипурсад. ҳоким сипаҳбуди шаҳрёр на фақат иҷозат дод, балки худаш бо муқаррабонаш баромада шоирро пешвоз гирифт. дар шаҳр барои истиқомати вай як ҳавлии хуб таъсис ва ба хизматаш хизматгорҳо таъин карданд. дар он ҳавлӣ Абдуллоҳ як ҳафта пеши устод дам гирифт ва баъд бо роҳи омадаашон ба Хӯросон баргашт.
фирдавсӣ ба меҳмонии амир даъват карда шуд. зиёфат ва суҳбат аз пагоҳӣ то нисфи рӯз давом кард. сипаҳбуди шаҳриёр пирамарди хушсимо ва босалобате буд. оҳиста ва бо тамкин ба забони фасеҳи адабӣ вале ба лаҳҷаи табарӣ сухан мегуфт. ҷомаи оддӣ аз карбоси тунуки табарӣ ба тан дошт. рӯзи дигар фирдавсиро савор карда ба мақомгоҳи тобистонии амир бурданд. он ҷо дар соҳили ҷанубии баҳри Хазар боғи дилкушае буд, ки лимузору хурмозор ва гулзорҳои атрафшон дошт. дар шипанги калони мунаққаш ҷои нишаст ороста буданд. ҷавонписарони хушлибос ва канизакони соҳибҷамол дар зарфҳои зарину симин таомҳои лазизу хушбӯй мекашониданд. дар маҷлиси зиёфат ду писари калонсори амир, вакили даргоҳ, дабири хос ва боз чанде аз аъёну ашроф ҳозир буданд. сипаҳбуди шаҳриёр шоҳномаро варақ мезад. аз шоир пурсид: таърихи ниёгони моро ҳам назм кардед? оре ҷаноби олӣ, шоҳнома бо он таърих хатм мешавад, ҷавоб дод шоир. амир китобро аз поёнаш аз чап ба рост варақ гардонда, сарлавҳаи кушта шудани Яздигирд ба дасти Хусрави Осиёбонро ёфт ва хонд. андӯҳе ба чеҳрааш соя андохт. китобро ба дабир дода фармуд: бихон. дабир ба хондан шурӯъ кард. бишуд Осиёбон ду дида пуроб, ба зардӣ ду рухсор чун офтоб. ҳаме гуфт ки эй довари кирдигор, туи бартар аз гардиши рӯзгор. бадин нописандида фармони ӯй, ҳам акнун бипечон дилу ҷони ӯй. барои шоҳ шуд дил пур аз шарму бок, рухонаш пуробу лабон пурзи хок. ба наздики ӯ андар омад ба ҳуш, чунон чун касе роз гӯяд ба гӯш. яке дашна зад бар тиҳигоҳи шоҳ, раҳо шуд ба захм андар аз шоҳ оҳ. ба хок андар омаду сару афсараш, ҳамон нони кашкин ба пеш андараш. дар чашмони сипаҳбуд ашк пайдо шуд ва ӯ фих гирист. ҳозирони маҷлис ҳама бо қиёфаҳои ғамгинона сарҳояшонро фурӯ андохтанд. лаънати худо ба он марзу марзбону осиёбонаш буд. дашном медод сипаҳбуд кушандагони ниёганашро пас аз 3 қарни ҳалоки ӯ дар марв. вай бо дареғу ҳасрат мегуфт, ки агар марзбони хоини марв Яздигирдро намекушт, ниёгони ӯ оқибат бар арабон зафар меёфт ва шоҳаншоҳи Сосониён то ин замон барҷо мемонд. баъд аз фоҷиаи Яздигирд ҳаҷви Султон Маҳмуд хонда шуд. баъзе атрофиёни амир онро бо шавқу завқ, вале худи амир бо хомӯшии андешамандона гӯш карданд. дар мулоқоти дигар бо сипаҳбуди шаҳриёр шоир китобашро пеши ӯ гузошта гуфт: чун ин авроқ ахбори ниёгони шумост, шоиста аст, ки ман инро ба шумо тақдим бикунам. сипаҳбуд ба китоб даст нарасонда, як нафас ба он назар духта истоду гуфт: на, мавлоно, шумо китобро нахуст ба номи Султон Маҳмуд кардаед. атои султон ба шумо гарчанде ба қадри арзиши китоб набуда ва шумо онро қабул накардаед, вале ба ҳар ҳол китоб аз назари ҳумоёнӣ гузашта аст. акнун инро ба ман тақдим карданатон ва қабул кардани ман шоиста намешавад. монанди дигар моликони Эрон, сипаҳбуди шаҳриёр ҳам аз султони муқтадири ҷангҷӯй метарсид. агар
дар бораи ғазнӣ шунавад, ки шаҳномаи ба номи султон буда ва муҷиби эроди ӯ шуда акнун ба амири Табаристон тақдим гардида ва қабул ёфтааст, султон ба амир хашм хоҳад гирифт. алҳазар аз хашми ӯ. аз ин гузашта вай сипаҳбуди шаҳрёр ҳаҷви султонро хонд ва ҳам дар маҷлиси худ хононд, ки ин ҳам боиси хашми султон нашудан намемонад. ин хавфро бояд аз миён бардошт. амир ба шоир чунин мулоҳиза баён кард: ин ҳаҷв агар интишор ёбаду ба гӯши султон расад, оқибаташ ҳам барои шумо ва ҳам барои мо хеле бад хоҳад шуд. ҳаҷвро ман аз шумо мехарам ва дар пеши чашми худатон месӯзонам. рост мегӯяд, ба дилаш гуфт Фирдавсӣ. агар оқибати кор фақат барои ӯ бад мебуд, ӯ ба он ҳеҷ эътибор намекард, зеро муносибати баъдинаи худро бо Султон Маҳмуд ба ҳар чӣ боду бод ҳавола ва ҳар гуна тарсу бимро аз дилаш ба дар кардааст. аммо акнун дар сурати шоеъ шудани ҳаҷвнома хатар ба мизбонони вай ҳам таҳдид мекард, ки шоир инро ҳеҷ намехост ва бо чунин ҳол сабабгор шуданро ба худ тамоман нораво медонист. шаб хоби шоир гурехт. вай то бомдод нахуфта хаёлу андешаҳои аламнокашро дар мисраҳои зерин тарҳ кард. ба ғазнин маро гарчи хун шуд ҷигар, зи бедоди он шоҳи бедодгар, ки аз он ҳеҷ шуд ранҷи 30 солаам, шунид аз замин осмон нолаам. ҳаме хостам то фиғонҳо кунам, ба гетӣ аз ӯ достонҳо кунам, бигӯям зи модараш ҳам аз падараш, натарсам зи кас ҷуз худованди арш. кунам ончунон рӯсиё аз нахуст, ки натвонад онро ба ҳеҷ об шуст. чу душман намедонад аз дӯст боз, ба теғи забонаш кашам пӯст боз. валекин ба фармудаи муҳташам, надонам каз ин байн чун сар кашам. фиристодам аргуфтае доштам, ба наздики худ ҳеҷ нагзоштам. агар бошад ин гуфтаҳо носавоб, бисӯзон ба оташ, бишӯяш ба об. гузаштам аё сарвари некрой, аз ин доварӣ то ба дигар сарой. расад лутфи яздон ба фарёди ман, ситонад ба маҳшар аз ӯ доди ман. пагоҳӣ ин манзумаро ба қабати ҳаҷвномааш ниҳода ба сипаҳбуди шаҳрёр фиристод. аз сипаҳбуд ба вай 100 000 дирами табарӣ, қурбаш нисбат ба дирами бувайҳиву ғазнавӣ камтар расид. ин буд баҳои як нусха шоҳномае, ки Фирдавсӣ ба сипаҳбуд тақдим кард ва ба баҳои ҳаҷви султон, ки сипаҳбуд онро аз шоир харида ба оташ супурд. 2 сол гузашт. Фирдавсӣ ҳамоно дар Табаристон мезист. аз ватанаш хешонаш хату хабар набуд. аз вай ҳам ба онҳо хабаре намерасид. ӯ зинда аст ё на, ва агар зинда бошад ба чӣ ҳол аст, онҳо намедонистанд. хавотир мекашиданд. манижабону мегирист. беқарор буд, ки мабодо падараш дар ғурбат бимирад, ё балки мурда бошаду хокаш дар ҳамон тарафҳои касмаёб монда бошад чӣ? дар соли дуввуми ғайбати Фирдавсӣ, хавотиркашии хешон ва дӯстони ӯ, беқарории духтараш аз ҳад гузашт. манижа ба кӣ нолида метавонист? албатта фақат ба шавҳараш. ӯ зорӣ мекард, ки Рустамзод ба суроғи падару падарарӯси гумшуда биравад ва аз ӯ хабаре биёрад. рустамзод ваъда кард. ба тирамоҳ дода мегуфт, ки
пас аз бардоштани ҳосили киштҳо ва таҳияи асбоби зиндагии зимистон меравад. ғами рӯзгори падару модари пир ҳам ба уҳдаи Рустамзод буд. дар Тус овоза шуда буд ки Султон Маҳмуд гуноҳи Фирдавсиро бахшидааст, аммо дар ин бора аз Ғазнӣ хабари расмие нарасида буд. Султон Маҳмуд он рӯзҳо боз ба Ҳиндустон юриши навбатӣ пеш гирифта буд. Манижа якзайл даст бароварда ӯро дуои бад мекард. илоҳо аз аспаш ғалтида гарданаш шиканад, сараш зери сангҳо монанд, ё фили савориаш ӯро ба замин зада пойкӯб кунад. падарҷонамро хор кард, илоҳо худаш хору зор бимирад. дар миёнаҳои тирамоҳ Рустамзод, марди 40-солаи солиму бақувват, ба суроғи падарарӯсаш сафари Табаристон пеш гирифт. роҳи дарозу душвор савора дар як моҳ тай карда шуд. ниҳоят дар аввали зимистони соли 1017 домоду падарарӯс дар шаҳри Омул ба дидори ҳам расиданд. Фирдавсӣ бо ҳамроҳии Рустамзод ба ватан баргаштан ихтиёр кард. одамӣ ҳама умр хокам куҷо гӯён зиндагӣ ба сар мебарад, мегуфт ӯ. паймонаи умрам ки пур шудааст, хоҳ дар хоки ватанам ва хоҳ дар зери пои филони Маҳмуд бимирам, барои ман тафовут надорад. дар аввали баҳор ҳарду сӯи Хӯросон ба роҳ афтоданд. сафари бозгашт қариб 4 моҳ тӯл кашид. дар шаҳрҳо ва рӯстоҳо дӯстдорони каломи нафис шоирро бо меҳмондориҳо ва маҷлисҳои шеъру суруд аз роҳ боз медоштанд. ӯ гоҳо дар манзилҳо 4-5 рӯз меистод. шоир дар ин сафар метавонист шӯҳрати худаш ва китобашро назора кунад. дар байни халқ маҷлисҳои шоҳномахонӣ расм шуда буданд. Султон Маҳмуд бо айбмонӣ ба шоҳнома ва фармони қатли шоир шӯҳрату овозаи китоби ӯро бештар карда буду бас. шоҳнома ба тавассути нусхабардориҳо дар саросари аҷам интишор меёфт. то он замон ҳеҷ китобе ин қадар ба дили мардумон нанишаста буд. Фирдавсӣ бо Рустамзод ба Тус дар аввалҳои тобистон расиданд. шоирро хешон ва дӯстонаш пешвоз гирифта ба дидораш шодӣ карданд. шоири пиртар баргашт, вале нерӯи танаш он қадар накоста буд. вай ҳатто бардам менамуд. манижа ба шодиёнаи баргаштани падараш гӯсфанд кушонда тӯй дод. як ҳафта пои меҳмонон аз даргоҳи Фирдавсӣ канда намешуд. ҳамдиёрон аз дуру наздик ба зиёраташ меомаданд. пас он дар бож дар хонаи худ бо парастории манижаи меҳрубон зиндагонии орому якнавохти шоир сар шуд. аммо пирӣ пирист. тобу тавон то рафт мекост. пойҳо суст, чашмони хира хиратар, гӯшҳо гарон мешуданд. аз вай ба Ғазнӣ ҳам хабарҳо мерасиданд. султон ҳеҷ гумон накарда буд ки шоҳнома то ин дараҷа қадру қимат пайдо мекунад ва то ин андоза ҷолиби ҳусни таваҷҷӯҳи халқ мегардад. шӯҳрати рӯзафзуни китоб султонро ҳайрон, нафрату лаънати халқ ба хоркунандагони шоир дили ӯро сиёҳ мекарданд. ӯ мекӯшид ки дар бораи Фирдавсӣ ва шоҳномаи ӯ фикр накунад. номи Фирдавсӣ барои ӯ монанди дандони дардманде гардида буд, ки ҳар гоҳ агар даст расонад, дард мекард. бо атрофиёнаш дар ҳузури вай аз Фирдавсӣ ё аз шоҳнома ёдовар шуданро
манъ карда буд. соли 1025 султон бори 11 ба ҷаҳоти Ҳиндустон рафт. дар бозгашт мебоист аз шаҳри Наҳравола мегузашт. ҳокими Наҳравола аз дасти интилогари бемурувват ба кӯҳистон паноҳида дар қалъае ҳисорӣ шуда буд. султон хост он қалъаро гирифта роҷаро, яъне ҳокимро ба итоат оварад. аммо вазираш ҳасан ибни муҳаммади Микол, ки дар он қарибӣ ба ҷои майвандӣ таъин шуда буд, эътироз кард ва гуфт: лашкари мондашударо дар миёнаи роҳ ба як мусодама ва муқоталаи нав андармон кардан беандешагист. бо султон фақат ҳамин вазир бо ин шева гап задан метавонист. вайро султон дӯст медошт ва бо навозиш ҳасанак меномидаш. маҳмуд аз бетакаллуфӣ ва ҳатто аз дуруштиҳои ӯ намеранҷид. бо роҷа на ҷанг, балки таҳдиди ҷанг басанда аст. вай аз таслим шудан чора надорад, ба суханаш афзуд вазир. саҳар ӯ мулозими худро бо ҳамроҳии ду навкар бо номаи таҳдидомез ва талаби таслим ба қароргоҳи роҷа равона кард. лашкари ғазнӣ дам мегирифт. султон дар лаби руд чодар зада буд. вақте ки ҳасанаки Микол ба чодгари вай ба салом омад, шоҳ аз ӯ пурсид: ба роҷа нома навиштӣ? навиштам, фиристодам. ин соат вай бояд номаро гирифта бошад, ҷавоб дод вазир. аз номи худат навиштӣ? чаро, аз номи султонам албатта. чӣ навиштӣ? ҳасанак хандиду гуфт: фақат 2 сатр. агар ҷуз ба коми ман ояд ҷавоб: ману гурзу майдони Афросиёб. чӣ? тааҷҷуб кард султон. кӯ такрор бикун. ҳасанак байтро такрор кард. забони паҳлавонон, мардони майдон, гуфт шоҳ. байт аз кист? аз Абулқосими Фирдавсӣ, гуфт ҳасанак. султон дар ҷавоби суолаш мунтазири шунидани ин ном набуд. дилаш фишурда шуд. фармуда будам ки назди ман аз ӯ ном нагиранд, гуфт ӯ пас аз сукут. имрӯз номи ӯ вирди забону хосу ом аст. пас ғуломони султонам чӣ тавр аз ӯ ном нагиранд, гуфт ҳасанак ва дар дасти рости шоҳ нишаста суханашро идома дод. бечора шоир ин ҳама ранҷ бурду самар надид. ба подоши ранҷи 35-солааш чӣ ёфт? ҳукми қатл. аз тус омадагон мегӯянд ки ӯ бемори бистарист. шоҳ дар замираш аз кардаи худ дар ҳаққи Фирдавсӣ эҳсоси пушаймонӣ мекард. ба худ ҷазм кард ки ба ғазнӣ расида чораи аз дили шоир баровардани озори гузаштаро хоҳад ҷуст ва бадин равиш забони маломатгаронро ҳам баста худро дар чашми халқ сафед хоҳад кард. дар тус, дар бошишгоҳи Фирдавсӣ он чӣ ногузир буд рӯй дод. тирамоҳ, ҳаво абр ва нам, офтоб дар паси тумани ғализ нопадид, чеҳраи табиат андӯҳбор, дар шохҳои бараҳнаи дарахтон селаҳои зоғони сиёҳ бо қиғу қоғи шодона суруди омади зимистонро месароиданд. Абулқосими Фирдавсӣ дар бистари марг буд. ба манижабону ки дар сари болини ӯ гирён нишастааст, бо садои нимшунаво мегӯяд: ҳама биёед. Абудуллаф, Рустамзод, пирамард Найсонӣ, Равшан, Бобак, набираҳои шоир, ки дар хонаи Шафат хомӯшу ғамнок нишаста буданд, даромада
гирди бистари бемор ҳалқа заданд. ман меравам, видо мекунам. бо овози хастаи нимшунаво сухан оғоз кард Фирдавсӣ. манижа писару духтари ӯ дигар занон фиғон бардоштанд. найсонӣ ки ҳамчунин ашки чашмонаш ба риши сафедаш мечакид, онҳоро ором кард. ба марги ман нагириед. ман аз шумоён розиям, шумоён ҳам аз ман розӣ бошед. ба ҳар кадоматон аз ман ягон вақт озоре расида бошад, бубахшед. ба ҳам меҳрубон ғамхор бошед. яздонпараст беозор бошед. дилҳоятонро ҳамеша аз кина, ҳасад, риё пок намоед. ба мардумон некӣ бикунед. хастагӣ ба ӯ дигар маҷоли сухан гуфтан надод. лабонаш меҷунбиданд, вале суханаш шунида намешуд. вай оромона ҷон супурд. дарёи хурӯшоне аз одам ӯро ба манзили охиринаш гусел мекарданд. даҳо ҳазор салаҳои сафед дар дарёи одам ба кафкҳои мавҷ монандӣ доштанд. рӯи он дарё тобут ҳамчун заврақе шино мекард. барои видо бо шоири маҳбуби достонсарои беҳамто, тӯда мардум аз шаҳру деҳоти дуру наздик омада ба азодорон мепайвастанд. ҷанозаро ба ҷомеи шаҳр бурданд. тобутро дар саҳни масҷид гузошта, мунтазири шайхи бузург Абулқосими Гургонӣ шуданд. ӯ мебоист омада ҷанозаи шоирро мехонд. пири фартуд аз созанон бо якчанд нафар муридони худ пайдо гардид, аммо наздик наёмада бо нӯги асояш тарафи тобут ишора карда, бо овози рагдори гулу харош якбора чунин гуфт: ин шахс умри худро ба ситоиши маҷусони бадбунёд зоя кардааст. мехост динро рахна кунад. ман ҷанозаи чунин касеро намехонам ва ҳам иҷоза намедиҳам, ки ӯро дар қабристони мусалмонон гӯронанд. шайх инро гуфта баргашту рафт. дар издиҳом ғавғо бархост. ҳарчанд ки ба мусулмонон сухани шайхи фақеҳ ва воизи бузургро гардонидан нораво буд, ғалоғулаи ҳайрату норизоӣ ва эътироз баланд гардид. имоми деҳаи бож ба минбар баланд шуд. мусалмонон, хитоб карду ба издиҳом: ором шавед, боке нест. ҷанозаро ман мехонам. гувоҳӣ медиҳам дар ин хонаи худованди якто ва қодир, ки ҳазрати Абулқосими Фирдавсӣ мусалмони покдин буданд. тобути ҳазратро бардоред, ба боғи худашон баред. дар боғи худашон дафн мекунем. тобутро бардоштанд. издиҳом аз қафои он сӯи дарвозаи разон равон гардид. аз дарвоза баромада ба боғи шоир дохил шуданд ва тобутро ба айвони ҳуҷраи даруни боғ гузоштанд. аз издиҳоми бисёрҳазора на фақат он боғи калон, балки кӯчаҳо ва майдонҳои деҳа низ пур шуда буданд. имоми божӣ такбир оғоз кард. қариб ним аср пеш сайри шоир дар ҷаҳони достонҳои безаволаш аз ҳамин ҳуҷра оғоз ёфта, аз ҳамин ҳуҷра вай дари он ҷаҳони аҷоибро барои халқҳо боз карда буд. акнун дар ҳамин ҷо бо онҳо видо мекард. дар боғ 10-12 марди бақувват дар зери чанор хок канданд. гур ба зудӣ кофта шуд. абри борони тирамоҳӣ бар чеҳраи осмон чодари тирагун кашида, ба замин ҳамчун ашки чашми мотамзадагон қатраҳо мечаконд. дам ба дам
шамоли сард вазида як то ним то баргҳои зарди дар шохи дарахтон мондаро меафшонд. дар тори сафедору аръарҳои урён зоғони сиёҳ нишаста ҷунбишу тараддуди мардумонро назора мекарданд. вақте ки ҷасади шоирро ба лаҳад мениҳоданд, фиғону нолаи хешовандон, дӯстони наздику барзгарони шоир аз нав ба фазои боғу деҳа мепечид. дар он замон занҳо аз ҷумлаи хешовандони марҳум низ ҳангоми дафн дар сари қабри ӯ ҳозир мешуданд. манижаи ҷулидамӯй мушт бар сари бараҳна ва тани фигураш мекуфту фарёд мекашид. занон рӯймоли афтидаашро ба сараш партофта ӯро оғӯш карда аз лаби гур ба канор кашиданӣ мешуданд. вай тан надода дод мезад: во ҳасрату во мусибату навҳа меандохт найсонӣ, падари суханварони аҷам рафт, форсӣ ятим монд. во вайло ба маргат зиндагӣ сиёҳ пӯшид, мегирист Алии Риёзӣ писари Муҳаммади Лашкарӣ. эй ҳакими ҳукамо, ба забон ой, ба ёдгори вопасин ҳикмате бигӯй, то мо бар сафҳаи синаҳои фигор бинависем. нидо меандохт яке аз мударрисони тусӣ. танини овози Абудуллав ба ҳаво печид ки шоҳнома дар даст шеъри устодашро қироат мекард. биноҳои обод гардад хароб, зиборону аз тобиши офтоб. пай афкандам аз назм кохе баланд, ки аз боду борон наёбад газанд. басе ранҷ бурдам бадин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. намирам аз ин пас ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандаам.